дарсҳо дар ду баст ба роҳ монда шудааст ва дар як рӯз 3 маротиба безараргардонии умумӣ гузаронида мешавад. Дар ҳар як танаффус роҳравҳо ва кабинетҳои фаннӣ, яъне шустшӯи намнок гузаронида мешавад. зиёда аз 200 килограмм хокаи хлор захира карда шудааст. Инчунин маводҳои антисептикӣ аз 20 литр зиёда аз 700 адад ниқобҳои яккарата барои хонандагон захира карда шудааст. муассисаимон набудиёт буда синфхонаҳо хеле васеъ мебошад. Барои риояи масофаи иҷтимоӣ барои хонандагон ҳамаи шароитҳо мерасад. шумораи хонандагон низ ҳам аз 25 то 30 нафар мебошад ки мо метавонем бе мамнуият фосилаи иҷтимоиро дар синфхонаҳо таъмин намоем.